Субҳ бахайр, духтарако, созен, нағзен, саломатиё, хубай? Субҳи саҳар пеши Зара омадагем. Ҳами қадар куртои фасон овардагай, бори Дубай, ҳамаш бори Дубай омадагай, новинка ш. Ози якта ба якта шумода нишон метиҳем. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якм дарвоза, якм ряд мешавад, яди магазинои шишагӣ. Мана, Зара Фешон, духтарако, аз 100 сомон сар карда кирта доранд, бори Тошкентаи 100 сомонаошон. Баъд ба анамихе абаюҳои фасон, двойка ҳои хушрӯ, киртаҳои тӯйравак, я намуд борои фасон овардагиай. Якта ба якта ҳози бо нишон метумтона. Ина, хоҳишмандо, каседа дар корай, скриншот карда партоен, доставка тон мекунанд. Хоҳен, биёен, ай пеш бороша бинен, хоҳен, мисол, нависенша, худаш, мисол, шумода доставка мекунад. Ира бинен охе, чӣ хел киртаакҳои фасон овардай. Мана, то охири навора тамошо кунен, бо фасон хушрӯ ҳамаша якта ба якта нишон метум. Духтаро, ана ино новинка омадагиян. Ира бинен, чӣ хел хушрӯ, тоза бори Дубаяй, ё ҳози модаян, ҳама аз ами гирифтаистай. Анай моделош шарфу абая доранд, диден, 800 сомон, бори Дубай. Анай моделш боша, киртаям дора, шарф, абая. Мана, иш тройка, иам 800 сомон. Қа хушрӯан, ки аз ин бо расцветка ош ҳастай. Марамат, бо метавонед, ки маълумоти бештара аз хичон пайдо кунед. 800 сомон, тоза абаяҳои Дубай. Бои гуфти гапҳо, ин моделҳо ҳози новинка янд. Метавонед нависенша, ҳамаи размер ора дора, доставка дора, духтарако. Инаиёям, духтарако, бори наван, бори Дубай, 600 сомон. Мана, бинен, чӣ хушрӯчаанд, 600 сомонӣ. Кадомеша ки мегирен, ина инош бо кори дастиян, диден, чӣ фасонак. Ин моделоям ҳаст, ин моделоям ҳаст, ҳамаи ҳаминора. Инаиш бо киртая, диден, 600 сомонӣ. Дар магазини Зара шумо метавонед пайдо кунед. Баъдан, духтарако, инаи моделоша бошад, 200 сомон кардагиян. Ҳозир нишон метаҳем якта ба якта, бинен. Ина инош ҳамаш 200 сомонӣ. Бинен, чӣ хел хушрӯча хушрӯчаанд. Ина 200 сомон. Кадомиш дар кор мешава, поплинаки хушрӯванд, скриншот кунед, равон кунед, дарав шумода доставка мекунанд. Ина полосатый ша бинем, во чӣ хел хушрӯвай, 200 сомон. Ишаишта фасонай, ишаишта фасон. Инаи моделшам бинен, танада аҷоибот меиста, 200 сомон. Духтарако, марҳамат, хоҳишмандо метавонед Зарада нависен. Ана, духтарако, ира бинен, чӣ хел фасон: кирта, абая, шарф, тоза бори Дубай, бори новинка. Ина нигоҳ кунен, ҳамаш кори дастӣ, материал ҳарир мақсудай, аҷоиб хушрӯвай. Марамат, хоҳишмандо. Ина расцветка оша бинен, размер о ҳамаш ҳастай, 600 сомон. Ино 900, 1000 кам набуданд, ҳозир боша 600 сомонӣ кардагиян. Ина нигоҳ кунед, чӣ қадр танада бо хушрӯ места, манекена бинен, шарфошам ҳастай. Бовар мекунен, пушаймон намешен, духтаро. Ҳам қа фасонай пеш, ҳам қа сабукай, хушрӯай. Бо ина ин расцветка ра бинен, охи чӣ хел расцветка и хушрӯ. Ина касоне ки инамхе абаяҳои фасони Дубай гуфтеста бошанд бо нархи дастрас, пас биёен пеши Зара, нархшон 600 сомонӣ. На, духтарако, абайҳои вечерний, киртои фасон, новинка омадай дар магазини Зара. Ана ино 500 сомон. Бинед, чӣ хел абайҳои хушрӯай, ё ҳамаш ҳарирмақсудои оригинали, тоза Дубаянд. Ина ино, духтарако, иёра бисёр мепурсанд. Ай пешам қа блеск метия, наворда чӣ хеле ки блеск ш наомадестай, ай пешам қа богатый фасони блеск метия. Нархаш 600 сомон, 800 сомон кам набуд, ҳозир боша и даф акция шидаи, 600 сомонӣ. Успеть кунед, духтарако, беҳад хушрӯвай. Рӯзои наздик дига ваёшам мебиёя, гулошам. Ина, марамад, ина дига гулош дар инҷа ҳастай, диден? Марамат, 600 сомон. Ана баъд инаи хеле кирта, ино 800, 900 буданд, ҳозир боша акция рафтестай, ҳамаш кори дастӣ дорад, акция рафтестай, размер о ҳастай, 700 сомон. Марамат, ина касе ки киртои Дубай, инамхе абайҳои Дубай пурсидеста буд, биёен магазини Зарада, ҳамаша овардагиян, ҳамаш нархҳои беҳтарин кати пешниҳод шудагиай. Баъд инам хе двойка ҳои фасон дора Зара. Нигоҳ кунед, чӣ хе двойка кош необычный. Ҳамаи ҳаминора 250 сомонӣ кардагиай, бо арзон мешава. Ина биёен, ай пеш бо худтон бинен, ҳамаш двойка ҳои фасонанд. Ина кадомеда дар корай, ина инҷа ҳамаш двойка яй, 250 сомон, бо арзон мешада. Марамат, биёен, бо ай пеш бинен. Иҷада инчунин дигар намуд куртоҳо ҳаста, я бор нишон тиҳем дигар куртоҳора. Мана, ҳозир двойкоша аввал нишон тиян, ба бо куртоша мебинем, духтаро. Мана, ина ино юбка катян, манекени болое, ки ман нишон додам ко, инам иноян. Ана, баъд ҳозир бо куртоям ҳастай, то охира тамошо кунен. Инаи двойка кати брюкаш ям иш 200 сомон. Диден, сабукак, поплинакан, роҳатай дар тобистон, размеро ҳастай. Яъне двойка юбка кати ишам 250 сомона, арзон меша. Ина цветоша бинед, расцветкои хушрӯ дора. Марамат, коричневый, сиёҳ, сабз, беҳад расцветкаҳои фасон. Ана, баъд, духтаро, иҷада иёям двойкаана, брюкошон кати двойкаан, иноям 250-ан, бо арзон меша, 250 сомон бо арзон меша. Ва як бор дигар такрор мекунем: бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза, магазини Зара Фешон, ряди магазинои шишагӣ. Мана, чор расцветка дорад, 250 сомонӣ бо арзон мешавад, духтарако. Ана, инчунин куртои фасон. Инами тараф ҳамаш куртая, инаи тараф иёам двойка. Ё чанд суман ина? Ино 200 сомон, поплинои курта брюк. Мана, ишам курта брюк 200 сомон. Манаи ҳастай курта брюк 200 сомон, духтарако. Инаи фасон ҳастай 200 сомон. Хулас, ҳамаш и тарафаш бо 200 сомонай. Инаи курто чӣ ҳамиё, духтарако? Инаи курто 100 сомонӣ. Бинен, чӣ хел тигракои фасона. Ягон хел нишон тиҳем. Мана, пошиви Дубаяй, 100 сомон. Марамат, метавонед, ки магазини Зара ҳатман биёен, духтаро, ай пеш бороша тамошо кунед. Ана ваёш чанд сумай? Анаи халатош 150 сомон. Мана, ана уш боша 200 сомон, иям 200 сомон. И бори Бишкекая. Хулас, биёен, бо бинен хитон, ҳамаи чӣ дора Зара. Аз ами 100 сомон сар карда кирта дора. Чӣ хеле гуфтем, инаи модел 200 сомон. Тигр, бисёриё тигр мепурсанд, ина тигракҳои хушрӯ дора Зара. Анаи ина ино акция шидагиай, софиё, 400 сомонӣ, духтаро. Ино 600 сом буда оригинало, ҳозир боша 400 сомон. Ина успеть кунен, касоне ки дар корай, ҳатман пеши Зара биёен. Ана ин модел ҳаста, и чанд сомон? Ина 150 сомон, поплини вышивкадор, ҳам сафеду ҳам сабз доран, 150 сомонӣ. Ана ишаишта хушрӯй, ишаишта хушрӯй, куртош фасонак. Ина иҷа баъд чанд сумия инаи двойкот? Ана ба 300 сомон, 300 сума турецкий двойка дора. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯвай, кати брюкошонай, 300 сомон. Аҷоиб, 300 сомон, бори Дубая, бори Туркӣ. Марамат, биёен, бо ай пеши худтон бинен. Кирта бисёр дора, абая, ҳамаи чӣ дора Зара. Нархошон нархҳои хубай. Ина омадем, бо муқоиса кунен, бинен. Анаи киртора 180 сомон кардана. Нигоҳ кунед, дар магазини Зара, духтарако, инам хеле киртои фасонака 180 сомон кардагиан. Успеть кунен, биёен, камуш мондагиай. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза, ина сиёшам буда, якум дарвоза, ряди магазинои шишагӣ, Зара Фешион, ряди магазинои шишагӣ мешавад. И 180 сомон. Инаи моделшам ҳастай, манаи моделошам ҳастай, иёямам хела 180 сомон. Дар иҷа аз ами 100 сомон сар карда шумо кирта меёбен. Инаи купраи пекоям ҳама хел 180 сомонӣ. Марамат, хоҳишмандо, инаи моделша бубинед. И чанд сумай? Ирам 180 сомон кардагиан. Ина расцветкоша бинед, чӣ хел расцветкои хушрӯ, саб букакай материалошон. Анаи шифон чанд сумай? Нам дастангитонҳо и 250 сомон, шифонай материалаш. Духтарако, марамат, бо омада хитон ай пеш бинен. Кори дастӣ дорада, мана, кори дастӣ дора, аҷоиб хушрӯча. Ана ино 250 сомон. Диден, чӣ хел хушрӯан, духчон аҷоиб фасонакай. Дар навор агар хушрӯ надида бошен, духтарако, метавонед Зарада худашда бинависен, бо шумода сурат мепартоя, интихоб кунед. Иш чанд сумай? Иам 180 сомон, ам моделе, ки ҳозир нишон додем, ҳаваяй. Ана ино 200 сомон, поплинакан, спорт стиль. Ина касе ки мехоҳам, материалош маечныян, спорт стиль. Ана и хушрӯ, и 250. Мана ира бинен, фасонша чи хушрӯчай, 250 сомон. И моделози ҳама ҳами модела гирифтаистай, тарзи духча, турецкий стилая. Хулас, ина ё 300 сомон. Инаи моделора бинен, 300 сомон, двойкаян. Ина 10-та расцветка дора, 300 сомон.